من در مسکو نگاه کنید ای تاجیکستان آمدم برای من چی در کار بشوه گاز услуга بیومتریا باز چی در کار بشوه سیم کارتا تینکوف کارتا خلاصه همین مسئله را دیدن در کار برای چیکار کردن در کار метро новый черемушка همینجا که برمده رو پرو شاز نشون میتیم رو پرژینا економ парикмахер ай همینجا که برمدی ششم ویخت فقط التماس ای ششم ویخت بروی یگان سال دیگه نره روز همینجا از من درونش هم میرم نشون میتیم دوستان من کل خودم شهروندی رسیم اما بعضی برادرای هستن که متاسفانه حجت ندارن یعنی که میآیند نمیدونن چیکار کنم من بعضی بچه‌ها با واسطه سمر ما اومدم قدیم اومدن اکبریم چیکار کنیم یعنی با قدم شهر کینا اومده راست اومده بیایم مترو نوی چریموش که دوستان عزیز برادرای خود من رقمو در روی اکران میرم شما را چه خدمت رسانی کردم میتونم دارم که مردم خیر که با شما کی اومده گاز услуга سنیز بیومتریا سیم کارتا بانکوسکی کارتا بیور همه перевод پاسپورت هم حاضر میکنه اون مترو مزنا که استوش خونه کردن گیما اون شاشم بخد اومده جام مترو همجا کی اومده برای همه خدمت رسانی این آفیس الیسیا دور اومده خوب دوستان عزیز چخیلی که دور اومدیم در همینجا مترو اومدیم اینجا در موبایل چی است парикмахери бачаҳои тоҷике каме фаромӯш карда бошед дар тоҷикистон сар пас кунед дар инҷа пас мекунӣ баъд бо пеш документ мерай яъне 400 сум сар пас кунӣ дигар ҳама тарафа 400 сум бо 200 сум дигар агар каме ришота соз одамо риштора дар назар дорам касе риш надора риш бурори ба он худи бародор вақте ки омадем инҷа меша ҷои госуслуга ва халоса биометра хидматрасонӣ ки дар ин боло ҳаст дами инҷа ҷои сарпаскунаи тоҷиков ӯзбеков бадили пол яъне дар ҳама ҷо ҳаракат кунем ки сарҷам бошем медоем дар ина нишон медиҳем чӣ хидматрасоние ин бародорҳо ҳамаш тоҷику ӯзбеканд бадили пол метавонед дар ҷарам ё сарпас кунед риш соз кунед кошотона хушо кунед алони гавонтура дӯстон азиз чӣ хеле ки омаде коридорша ҷои кресло мешинӣ кадмед ки агар масалан одам бисёр бошад мешинӣ ман медорам тарзи хизматрасонӣ бародаре ки қатим муҳаммадалӣ бо суҳбат мекард дар ҳар наворуму ҳамашон мефаҳмам яъне ки ҳамин точкаи ҳамаё ҳастанд хуб медонем хуб дӯстон азиз чӣ хеле ки офиси омадем инҷа хай бародари тоҷику ӯзбеко бисёр ҳастанд бадили кор биёед дар ҳаминҷа чӣ хеле ман гуфтам биометрия снилс яъне тинкоф ҳамаи хизматрасонишон ҳаққи барои он симкарташон 500 рубл мегиранд ҳамаи ҳуҷҷатҳо баъд як чиз дигар дӯстон азиз кадме перевод паспорт надорӣ перевод паспортон карда метавонам бидонам 1000 сум як надорӣ хай чақчақ мекунем баъд бародаре ки ҳуҷҷатҳотон хуб нестанд шароити омадан надоред сурати паспорт ва роӣ кине яъне ки чӣ мекунем перевод паспорт оригинал акай муҳаммадалӣ қатъи мубод акаҷон боз ҳам гап зан ҳай бародар дар дигар кадом метро бо доштем метро води стадионда метро черемушка навҳӣ кардем торговый центр можайский двор сета точкаҳои кардем што бачаҳои худмуда наздик шавад инҷа хизмати мо госуслуги биометрия синил сим карта тинкоф карта ҳамаша дар як ҷо кардагем што бачаҳо айси даводор мекунанд паспорт карти миграсионка боша шид дига ягон документ дар кор нест яъне ки ман ҳамин тоҷикистон ё ӯзбекистон омадам бояд паспорт ма бигирам миграсионка ва биём бе симкарта бе ҳеҷ чиз ягон чи дар кор нест ҳамаи чиз када метавонем иншаллоҳ касе дар период паспорт дар кора ина бо рақам мемонем бо барои мардуми хидмат удалёни партоя барои период паспорт то омаданша тайёр карда ҳамҷа тахира мемонем ки агар омада гирифтанам натонад шумо ба воситаи такси равонаш мекунед албатта сумша партоя бале ина мақсади ина ҳамҷа башо официально ини какой-то қалапанам дӯстон период паспорт намиёш ҳамаш тайёра тай ки омадан мегиран мераванд хуб вид натайёрш кади заверение мо там натайёрш ки договор дорем яъне шумо дар метро нови черемушки шашам виход мебурам бо ҷо бод водный стадион буд метро водный стадион торговый центр можайский двор тарафи одинцова тарафи одинцова яъне барои ҳамаи ҳамшаҳрҳои худмон ӯзбеки тоҷик муҳим нест чикор кардем наздик кардем ки рафта бибинанд ҳамаи хизматрасонишу як хеланд командашу як мактаба гузаштагиам плюс ин дӯстон азиз нархшу ба арзон карда ҳама симкартҳои беҳтарина як мода ай 300 сум сар мешавад тоҷикистон ӯзбекистон бо 1 рубли мегирад гигабайташ 1000 гигабайт метавонад тамом намешавад симкартаи теле2 билайн мегафон мтс ёта ҳамаи симкартҳо ҳамаи компанияҳо договор дорем официально дар номашон оформка метавонем бо иншоалло наздикида розыгриш мекунем иншоалло касе ки канали худ дар канали ма подписча кунад иншоалло 3-4 телефон пада ина бо телефон бо барои шумо бо нагаки ина бо коргор бо вуҷон соси дӯстон ҳам хотир алон гавонту боша занг бизанед дар рӯи ҳами рақамҳои дар рӯи экранам дӯстон
метро Новый Черемушка, водный стадион, торговый центр Можайский дар тарафи Одинцово. Хуб ин бародаро ҳамаш русо, тоҷико, ӯзбеко ҳамаш таген дар хизмат тоҷик шумо. ӯзбек рус ҳама забонда фарқ башур Паркинга ёq. Короче, паркинга алон гавон. саломат бошед.